расо пас аз як ҳафта аз қаҳрамонии Аргентина дар Копа Америка аксарияти рассонаҳо ҳуҷуми равонӣ ба ин мунтахаб намуданд. Дар вақти ҷашнгирии даставӣ Фернандес дар Инстаграм пахши мустақим намуд ки ҳамагӣ суруди оиди бозингарони фаронсавӣ мехонданд. Он ҷо сухан дар бораи он буд ки волидайни бозингарон аз Африқо буда танҳо паспорташон фаронсавӣ мебошад. Ҳамдастаҳои Энцо Фернандес медонистанд ки кори хубе нашуда истодааст, вале касе садди роҳашро гирифтан нахост. Кор аз кор гузашт ва ҳолат бадтар шуд ва ҳамдастаҳои Энцо аз Челси Вестни Фофана аввалин шуда дар ин бобат сухан кард. Чанд бозингарони дигари Челси аз қабили Мало Густо, Аксел Дизази, Беноа Бадиашил ва Лесли Угочагу дар Инстаграм Фернандесро анфоллоу карданд. Энцо ахиран дар пости худ узрухоҳӣ намуд, вале он дигар фоидае надошт. Роҳбарияти Федератсиони футболи Аргентина аз шарҳи ҳолат худдорӣ карданд, вале фаромӯш сохта буданд ки мунтахабашон дар Олимпиадаи Париж ширкат хоҳад кард. Футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TAJFUT. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дастаи регбии Аргентина аллакай фишори мухлисони фаронсавиро эҳсос намуданд, вале дастаҳои футболӣ зарари бештар диданд. Нахуст дуздон ба утоқи либосивазкунии Аргентина дар вақти тамрин пеш аз оғози Олимпиада даромад ки якчанд чизҳои қиматбаҳо соат ва ангуштарини Тиаго Алмадаро ра буданд. Баъдан дар бозии кушодашавӣ муқобили Марокко мухлисон дар вақти суруди миллии Аргентина садо баланд мекарданд. Ин ҳолат тамоми бозӣ давом кард ва дар охир ваз аз контрол берун шуд. Марокко бо ҳисоби 2-1 ба дақиқаҳои иловагӣ мерафт. Мухлисон аз он асабӣ шуданд ки 15 дақиқа вақти иловагӣ таъин гардид. Асабонияти онҳо вақте Кристиан Медина ҳисобро 2-2 кард бештар гашт ва мухлисон дохили майдон зада даромаданд. Ба ҷуз ин ақлоту қутиҳои об ҳама ба майдон ҳавола дода мешуд. Пеш аз ин ҳодиса ҳам довар бозиро 6 маротиба боз дошта буд ва вақти дигар илоҷе боқӣ намонд, довар бозиро манъ кард то пулис вазро ором кунонад. Голи задаи Мединаро вар аз тафтиш гузарониду онро бекор намуд. Ана бозингарон бошанд пас аз 2 соат бозиро давом доданд ки ҳама мухлисонро аз варзишгоҳ берун карда буданд. Амрикоиҳо аз ин рӯйдод хело ба хашм омаданд ва бозингарону сармураббии даста Маскерано аз натиҷаи 2-1 ва ғалабаи Марокко норозӣ буданд. Ҳатто Месси баён кард ки ин рӯйдодро дуздӣ номидан мумкин аст. Ҳамаи ин ҳодисаҳо ба он ишора намуд ки Мунтахаби Аргентинаро тамоми ҷамъияти футболӣ ба бадбини шурӯъ кард. Мунтахаби Аргентина дар Олимпиада маҳз аз рӯи амалҳои Фернандес дар хатар монд. Тахмин мекунем ки ҳолат боз душвортар мешавад ва фишор болои ҳар намояндаи ин кишвари Амрикои Лотинӣ меафтад, чун FIFA аризаи Аргентинаро барои ивази натиҷа рад намуд. Шумо оиди ин амалҳои бозингарон чӣ назар доред? ҳатман дар ин бобат фикратонро дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. Хайр.